нависонданд ки оё намози таровеҳ хондан барои зан зарур аст? бале, зарур аст. намози таровеҳ, бародарони азиз ва гиромӣ, суннати муаккада ҳаст. яъне ҳар касе ки агар таровеҳро нахонад, вай гунаҳгор мешавад, хо зан бошад, хо мард бошад. ва ҳеҷ гоҳ, бародарони азиз, дар гирди ракъати таровеҳ баҳсу мунозира накунем. зеро ҳар гоҳи моҳи рамазон меояд, баҳси теъдоди ракъати таровеҳ ё баҳси гӯем таровеҳ 8 ракат аст ё 20 ракат аст, баҳсҳову мунозираҳои зиёд. ва имрӯз ки ҳамин интернет ки ҳаст, мардум аз ҳар гӯем нуқтаҳову аз ҳар уламову донишмандҳои рӯи дунё ки суол мекунем, ҳар гуна ҷавоб мегирем. барои ҳамин беҳтаринаш, бародарони азиз ва гиромӣ, ки ҳамин 4 мазҳабе ки аҳли суннат ҳаст, ба ғайри ҷаноби имом молик, ҷаноби гӯем ҳазрати имом абу ҳанифа ва ҳамчунон имом аҳмади ҳанбал ва ҳамчунон имом шофиӣ ба 20 ракат рафтанд. ва яке аз далелҳои хеле қавиам дар ин боб ки ҷаноби ҳазрати умар разияллоҳу анҳу ки ин 20 ракъата дар замони худаш ки ҷамъи асҳоб ҳаёт буданд ва инро ки барпо карданд ва ҳеҷ баҳсу мунозирае дар гирди ин масъала дар ҳамун замон нашуд, барои мову шумо ҳамин кифоят мекунад ки ҳазрат мегуфт бар суннати ман ва суннати хулафои рошидин, яъне яке аз онҳо ҳазрати умар аст, бо ӯ шумо пайравӣ кунед. аз ин лиҳоз бинед ки фақат имом молик ба 36 ракат рафтад, дигар 3 имом 20 ракат мегӯяд. ва тамоми дунё имрӯз, бародарони азиз, аз он ҷумла Макка, аз он ҷумла Мадина, тамоми давлатҳои атрофи мо ҳама 20 ракат мехонанд. аз ин лиҳоз ин 20 раката, бародарони азиз, шумо хонед. агар дар масҷид хонед, дар пушти агар ягон ҳофизи қуръон хонед, нур болои нур ки шумо 30 пораи қуръона бо гӯшотон гӯш мекунед, ки медонед ки гӯем яке аз хушшидани ҳамин гӯш ё яке аз вазифаҳо ё яке аз бисёр хӯрокҳои бигем гӯши мо, гуфти шайх Саъдӣ, гузаргоҳи қуръону пандасту гӯш, ба буҳтону ботил шунидан накӯш. ин гӯшҳои шумо бояд ки сухани нек ва садои форами қуръона гӯш кунад. барои ҳамин ин ғанимат ҳай, бародарони азиз. мо дидем ки соли гузашта сабаби беморӣ қатӣ моҳо аз намози ҷамоати таровеҳ, аз гӯш кардани 30 пораи қуръон маҳрум мондем. барои ҳамин ҳаракат кунед, агар чӣ қадар барои шумо зарурати пеш наояд, шумо дар ҷамоатҳо, дар пушти ҳофизои қуръон бародаро иштирок кунед, лаззат баред, кайфият баред ва савоби зиёдеро бархурдор шавед. вале касоне ки, бародарони азиз, ба масҷид рафта наметавонанд, алалхусус бародарое ки аз мо дар сохторҳои ҳукуматӣ кор мекунанд, ё бисёри бародарое ҳастанд ки дар майдонҳои кишт имрӯз кор мекунанд, ё бисёри бародаро мара суол карданд ки ман ароба мекашам рӯзи дароз. баъзеҳош гуфтанд мо мақсад деҳқонӣ дорем, мақсад бега меем, бисёр монда мешем. агар бинем, бародарони азиз, боз мегӯм, ҳадалимкон ҳаракат кунем ки агар аз соати коритон кам кардан имкон бошад, соати кориро кам кунем.
ولی رفته در پشت حافظ قرآن نماز تراویح را با جماعت خوانید. لیکن اگر هیچ امکانی نباشد و دیگر مقصد ضرورت شما را بالای سرتان آمد، شما با تنهایی هم میتونید که مقصد نمازهای تراویح تانه خوانید. یعنی 4 رکعت فرض تانه خوانید، 2 رکعت سنتی خفتن تانه خوانید. میتونید تراویح را پیش از ویتر یا میتونید تراویح را بعد از ویتر، فرق ندارد. در هر دی صورتش میتونید که شما نماز تراویح ها تانه با علاهیدگی با تنهایی هم خوانید.